салом мухлисони барселона, чӣ ҳол доред? Ба хиёлам аз мусовии дастаи дӯстдоштаатон хеле рӯафтода шудед. Барои он ки пеш аз эл классико агар Реал имрӯз ба Валенсия ғолиб барояд, то дар ҷадвали холҳо дар якум ҷо қарор мегирад. Ҳеҷ гап не, сезон аз пеш аст аз ҳама осаш эл классико. Агар мухлиси барселона бошед, то ҳатман дар канал обуна шуда зангдулачаро зер кун, зеро ин канал танҳо барои шумост. Ва бале, лайки қиматбоҳои худро аз ёд набарорем. Пеш аз сар кардан мехоҳам фаҳмам, то чанд дараҷара шумо дар бораи барселона маълумот доред. Кадом тренери барселона бисёр бо дастаи каталонӣ қаҳрамони Испания шудааст? Аввалин шуда ба саволи видеои пешина Шербачаи Кулобҷон ҷавоб дод. ҳамлагари ПСЖ Неймар то ҳол бо Барселона судбозӣ карда истодааст. Футболбоз аз дастаи каталонӣ 3,5 миллион евро талаб дорад. Ба хотир мерасонем ки бозингари бразилӣ пешакӣ бо Барса судбозӣ карда буд барои 4,5 миллион евро. Аммо аз ин чиз даст кашид ва хост бо даста рафту омадашро хуб кунад, то ин ки ба Барса баргардад. Лекин чӣ хеле ки мо мебинем, то ҳолу дар ПСЖ бозӣ дорад. Ин ҳолатро падари бозингар комментария дод. ин таърихи дуру дароз аст ки аз вақти тарки писари ман сар шудааст. Мо мехоҳем дӯстона бо дастаи каталонӣ гуфтугузор гузаронем. Мо дар ин бора ташвиш намекашем. онҳо ҳам ҳамин тавр. Мо бо президенти Барселона рафтуомади хуб дорем. ростӣ намедонам чӣ хеле ӯ умеди баргаштанро ба Барселона дорад, вақте ки ӯ ҳар сол қариб бо ин даста судбозӣ мекунад. Дар омади гап, ба хабари El Mundo Deportivo нигоҳ накарда ба ин судбозиҳо Барселона бояд 3,5 миллион евро ба Неймар медод, аммо дар гапаш наистод. дӯстон, сарпарасти видеои мо 1x мебошад. онҳо на танҳо канали моро дастгирӣ мекунад, балки дастаи Барселона ва чемпионати Италияро. агар хоҳед хабарҳои Барселона тез барояд, дар ссилка комментария буда даромада бо промокоди Гаиров барои якум ставкаи хоб гардагиатон соҳиби 6500 рубл шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. дастаи каталонӣ Барселона то ҳол трансферҳои нофаҳмои худро давом дода истодааст. агар ба сомонаҳо бовар кунем, Барса мехоҳад ба ҳамлагари 30-солаи Лос-Анҷелес Карлос Велла шартнома пешниҳод кунад. ба ғайр аз ин хабарҳоро одамони гирду атрофи бозингар қайд карданд. бале, ин рост аст. ӯ аз Барселона пешниҳоди шартнома дорад ва ман намедонам ӯ бо ин чӣ кор мекунад. ӯ хеле хушбахт аст дар Лос-Анҷелес, лекин бозӣ кардан дар Барселона ин як орзуи калон аст. чун бозингари мексикоӣ ман мехоҳам ки ин трансфер рух диҳад, гуфт ҳамдастаи Вела дар тими Мексика Ҷонатан дос Сантос. Вела дар ҳақиқатан бозингари бад нест. ба ғайр аз ин дар Ла Лига таҷрибаи бозӣ дорад. агар шумо надонед, то дар Реал Соседа ҳунарнамоӣ мекард. Вела дар MLS 34 гол зад дар як сезон ва ҳамин тавр рекорди чемпионатро гузошт. чун футболбоз ӯ метавонад ба Барса ёрӣ расонад, агар ӯро дастаи каталонӣ бо нархи хуб харад. дар омади гап омадани Вела ин маънои онро дорад ки Дембеле Барселонаро тарк мекунад. ҳатман дар комментария нависед дӯстон, оё Карлос метавонад худро дар дастаи каталонӣ нишон диҳад. тренери асосии Барселона Эрнесто Валверде дар бораи бозӣ бо Реал Соседа гап зад. дар ин бозӣ қариб ҳамаи чиз буд вақте ки онҳо беҳтар бозӣ карданд ва буд ҳолате ки мо беҳтар амал мекардем. дар маҷмӯъ агар бозӣ рафтан мегирифт, то ҳамаи чиз рух доданаш мумкин буд. фикр мекунам ки бозӣ хуб гузашт. дар аввал мо бо фишори онҳо тоб овардан натавонистем, баъдан роҳи ин масъаларо ёфтем. дар ҳисоби 2-1 ҳамаи чиз дар дасти мо буд. мо беҳтар амал мекардем ва моментҳои хуб доштем. ҳар тренер фикри худро дорад. дар ҳолати пеналти онҳо ман нафаҳмидам чӣ рух дод. ман дидам ки туп дар дасти рақиб зад. дар ҳолати қоидавайронкунӣ бо Пике бояд онро ман аз сари нав тамошо кунам. намедонам оё ин ҳолатро чорум довар нигоҳ кард ё ин ки не, гуфт Валверда. дӯстон, ман шаб бозиро тамошо кардам ва бовар кунед, ин хел пеналтии осон ки ба дарвозаи Барса мондан ман дар ягон ҷо надидам. нигоҳ карда бо оне ки системаи вар ҳаст. қоидавайронкунӣ ба Пике пеналтии асосӣ буд нисбат ба бозингари Реал Соседа. ҳатто комментаторони телевизион ҳайрон монданд дар ин қарори довар. хайр чизи шудагӣ шуд. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали моро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бозиҳои асосӣ ва видеои нав аз пеш аст. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.